Салом дӯстони меҳрубон, я видеои аминутарам ки боша. Ростиш дар аэропорти Дама дидем як ду бародару хоҳаро буданд роҳи шукари ватан. Хай бибин, агар хато накунам як 300-400 нафари мардуми Тоҷикистон ӯзбекорам дидам. Ҳамашу дар дастҳояшон нарушник задагӣ депорт видварени карда роҳи шукадан. Бисёрш қатъи ҳамсӯҳбат шудам, хай рафтам. Гуфтам барои чӣ шуморам такар? Як 99% аз ҳисоби беҳуҷҷатӣ гуфтанд. Баъзеш студент ҳам буданд, студентҳо гуфтанд аз ҳисоби мақсад регистратсияам дар як ҷо бо дар як ҷо дигар хондаистем. ин ҳолатошам дидем. яъне эҳтиёт бошед, хоҳиш мекунам эҳтиёт бошед, илтимос ҳуҷҷат кунед, ку ҳамин патент кунед. Медунам баъзе корт ба патенти туғрӣ намегирад, ҳамаша мефаҳмам. аммо хай ҳозир ҳамин власт яъне ки закони Россия ям требует мекунам, ҳуҷҷат кунед, хоҳиш мекунам. ку бо чӣ баҳона мешавад? Илтимос эҳтиёт бошед, дар ҷое бошед набошед. хоҳиш мекунам эҳтиёт кунед. ин рақамҳои дар рӯи экран мебинед. бародармо оятулло аст ки кӯҳнакора дар метро Люблино, дар бозори Люблино дурустараш билет мефурӯшад. метавонед ба боварӣ аз ин бародар бихаред. бо баъзе масалаи билету гап хабаро ҳамин метавонед бипурсед. худо нигаҳдор. салом алейкум.